Твори батлер Тувка. Бади агар финал гузаштам, бади финал. سلام тамошобини муҳтарам, ин барномаи Rap News аз канали Rap Portal ва ман бо шумо Забиров. акнун барои рехтани мӯи сар, ғафз кардани риши худ, ё ин ки шумо фарбе ҳастеду мехоҳед хароб шавед, ё ин ки шумо хароб ҳастеду мехоҳед фарбе шавед, ё ин ки сафедшавии пӯсти бадан доред, ё ин ки дигар бемории пӯсти бадан доред, ё ин ки қадатон паст асту мехоҳед қади худро баланд кунед, ҳама ин мушкилиҳо раи ҳалли худро ёфтам бо маҳсулотҳои соф савдо. Доставка дар шаҳри Москва ва Санкт-Петербург муддати 24 соат, барои дигар шаҳрҳо бошад доставка 3 рӯз мебошад. Аз номи канали мо гап занед, ба шумо тахфиф карда мешавад. Барои харидорӣ намудан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. барномаро оғоз мекунем аз иштирокчии батли соли 2020 Десантура. Десантура як сториска ва якчанд гапҳои дағал гуфта уҷаву эълона отметид кард. Ба фирм барое ки эълон гуфтагие ки дейми батла бирид, батли дейми байни Десантура ва эълона батл даъват карда, гуфт ки ранги арӯса хита нарх намон. биё любой сума метунта қати десант батл кун. Elan, ey مرغ پادلیزا تو چی خسته که با میگی من همونجا بودم تماشا کردم همونجا بودی همونجا گپ میزدی خی رنگی دخترو رفته رنگی نو جورای سوی که دوره قفای اکران دیوانگی دوری او قگرین اونجا میبرم اومدی گپ میزدی میکروفون میگیری برای تیانی دستوی نی تا میکروفون نمیتن بیو اینا گنره تا میگوی رنگی عروسو همتون روی پیروی خیلی نمدور بود نرخ دورین کن بیو بگو نرخ نبوده نرسون پون تبتیم بیو کردیم دیسم بزاو قگرین یای خود اویرنی لوبوی سما بگو ما تتامیمون و گمیره بریدی بگیشه Street Stars Boss як сторис кард ки треки Стёпа рафтеса уҷада ва дар навор маълум е ки Стёпарам дар бари Босс ҳамҷа шиштагиян. Стёпа ай хизмат ҷавоб гирифта омада ва бо ҳамроҳии Босс трек хондестон. Дар трекаш камтарак хонданош ҳаста ки дар уҷа мега ки ман дар ин раҳо нашидам гум. Мақсади гапшам ие ки ҳамад интизор шавед, ман хизмат мебиём, қаври ҳамата мекунам. Ман дар ин раҳо гум нашидам ҳамоён. Ага нашидам ман медонам. инак мегзарем ба яке аз репероне ки аз ҳама бекортарини ҷумҳурӣ ба ҳисоб мераванд, яъне Звер. бо ҳамун кору борои худаш бо яъне яке ҳамун пишти бекориш бо ребнюса гирифта прикол када гаштай. ба фикрам ки дар ребнюс мо уро вообще намегирем, барои ҳамин моро прикол кардестай. Звер ба умеди ӯ приколо наша ки ай спискаи дӯстӣ ҳама хатат мезананд, ҳамаи реперо ва ҳама коргарои рептиҷӣ. Салом алейкум, и барномаи Rap News қисми 3 ва как всегда бемаъния. ҳамин контенти эрониҳо ҳамаро заразид кард, даже тоҷиконам бо охири видео шонда хеле чорнибеле када музика мемонанд. Инаяташ Макс наодаашт. Ирам ҳамтаришид. вақти ошиқ шуди ин маъноиро надорад ки ту катия бо ресторан рафти ё ягон ҷо прогулка рафти таом това анавз мебинӣ. Раи 104 я параи ачкиша қабида сурат гирифта. Медони барои чӣ? Барои ки ачкиша даста надорад. ноз қати дигунаш ва чейз дар кадом озере дар дури лодка гулят кардистанд ва ноз дар сторисш мега ки фавик ҷои ту холияй охи ҳоли ҳами хита бурдиан ҷон бугӯ фави наиҷа чейсай уснорой маем иҷа ҷои ту холияй ноз дар дуруни зопар қатиям мирғ чахчах кардесай бо ба забони русӣ хит кне. Короче, я грустила и решила сходить в зоопарк. И тут вот такое чудо. Марио ба фикрам дар ҳаётиш питсаро навдидай ва ман Марио да гуфтаним Марио ҷон питса блогишай бо падносам нахӯр. Саҳар қати бихезӣ занакам хеле питса кунам ба бигирӣ бизанӣ. Сиван я реп хондан номи репаш мара шумби. Охе бача шарт набудам репа хондан. О биам рам трашу мебинам. Мара шумби. Ва да охир касе мехоҳад бисёмани кор кунам барава дизди кунам. Мада чӣ? Хай бигиш камера давай я рафтам. 0 грамм як сторис када ва мегада уҷа ки хилмина да як мо 47 бор никта алиш мекунӣ. ман нафаҳмидам чӣ тарита. ба фикрам ки 0 грамм эмигранта да назар дорад, барое ки эмигрант бо никша алиш кардай. Марио баъди ай рептиҷӣ рафтанаш ай пишти пешравии реп шай ва на танҳо репош бо барномаран кадесай ва дар яке ай барномаҳо шончара даъват кардагие ай кори фаъолияти шонча пурсон шидестай. Марио мо ту дар бурбориё хонем. вале шояд бечориҳо то ҳозира надонанд ки номи ту чиаю соли таваллуди чандай. Эмигрант як клип кадесай ва дар клипиш мегӯяд ки ҳама ҳалай. Чӣ ҳалай яъне?
Chester dastoristش savol javob کرد و بیایجی savol داده که درباره باتلی ما و میلن گابزان و چستر میگه که تو باتل دا بریده بدی میلن تو даже Степа рам бридаги بدی میگه Степа دا باتل دا بیت نغالتی دا به چانجوش دا میگه و چستر نوروزگی خچاویدی سودیو نشان داد. барои лайк мондан ҳар ҳафта 1500 сомонӣ дар сайти RepTJ ба 5 нафаре ки дар як ҳафта аз ҳама бисёр лайк меона дода мешавад. Ба ҷои якум 500 сомонӣ, ба ҷои дуюм 400 сомонӣ, ба ҷои сеюм 300 сомонӣ, ба ҷои чорум 200 сомонӣ ва ба ҷои панҷум 100 сомонӣ. Лайкҳоро бояд дар сайти RepTJ гузоред, яъне дар сайти RepTJ худро регистратсия мекунед ва ба трекҳои дар сайти RepTJ буда лайк мегузоред. Рӯйхати лайк ҳафтаро метавонед дар саҳифаи тренди сайти RepTJ дастрас намоед. Ҳамчунон реперон низ метавонанд дар сайти RepTJ ҳар ҳафта 1500 сомонӣ кор кунанд. Чӣ тавр? Онҳо низ худро дар сайти RepTJ регистратсия мекунанд ва дар сайти RepTJ репи худро дохил мекунанд ва дар муддати як ҳафта 5 треки аз ҳама бисёр лайк гирифта соҳиби 500, 400, 300, 200 ва 100 сомонӣ мешавад. Рӯйхати реп ҳафтаро низ аз саҳифаи тренди сайти RepTJ дастрас кардан мумкин аст. ҳар ҳафта соҳиби 3000 сомон реперон ва мухлисони репи тоҷик мешаванд. Бо сайти rep.tj бошед. Мирзо эки Алек як видеоча кард ва дар уҷа треки Мастер Сурара хондаги дастараш парик монда хондаги ва бисёре ӯро хато фаҳмиданд, вале мақсади асосии Мирзо ин буд ки ҳамон одамое ки ҳам бачаҳакое ки моҳи сарашон то зонушон ҳам трека замзама мекунанд инам хеле безебам. Йоген, сеюм дисшам бировард. Иран ба филм ранги Рейкл 6 дис мезана чӣ? Йоген брат, хубаш батл бро. Ва чӣ гапи чапе дорӣ дар рӯшон бугу. Рейкл як сторис кард ва дар уҷа навистае ки боварим намия. Рейкл як вақто гуфта буд ки сабр туй дора. Сабр аллакай шу кард чӣ? Агар сабр шу карда боша, андеро эҳтиёт кунед. Рейкл ба сари шумора меояд. Рейкл брат, зиқ наша, сар боша тухи бисёр. Бастер батла биридаи хирсанде ва мега ки шаво мазор мерам. Ҳичка нафаҳма. Бастер хирсанди бад наша, ай пеш батл дори, ба умеди лайлин наша. Онист сторис ҷда як видео мондагия ва дар уҷа Бастер Степа ва боса упоминат кардагия. Ба фирм ки ягон трекчаи мощни мешава пеш трека ҷдад мекунем. Ҳасанов яъне фил клип кадесе ва камтара ки клипча дар инстаграмаш парт уфтай. Ҳама каса интизор мешем клипи беҳтарин ба наздикӣ мебирояд. Бенаиб як сторис кард ва мега ки ҳамиё буданд ки душанбе ҷумбид ва скоро чапаш мекунем. Дар сторисаш Деми ва Бастер ҳаст. Ба фикрам мақсадаш ҳамие ки Бастер чемпион мешава ҳисоб. Батли Карлеон ва Рейкл биромадалакай ва мухлисои Рейкл дар комментҳо навистагиянд ки Рейкл бирид ва Рейкл хичам дар сторис мондагия ҳам комментора. Ба фикрам Рейкл ба фикри хичам биридагия. Хай фикри ҳар кас ҳар хела. Уҷада бо судия буд. Бо мардум ҳар як кас ба худаш ҳар хел фикр мекунад. Марио дар бораи Шону Насиба як трекча хондагӣ буд ва ҳам трека қисми дуюмша бировард. Марио Шон басай камтар Шонча бугу. Дазла вақти батл киниш омада. Вай сабабе ки Ленд Дазла репери туфта гуфтагӣ буд, Дазл дар рӯи Ленд туф кард. Ва ралика навика визов дод. Ва навика гуфт ки баҳонаи шашбая карда мардума фреб дорен. Ку кадоми батл карданен марҳамат кунен. Ҳамаи репери туфта дар рӯи твори батлер туф кард. Ралик ты. Дона дона говотона мебурди подавонӣ. Не, ма ралика прикол накардестам. И репи нави МС Любой касай. Ку будурен тамошо кунен иҷада чӣ гапай? Дона дона говотона
мебурди подавони дона дона мегирехтане ки батли бастер ва 0 грамм қафоза ва сабаби асосиш и чемпионати батлери соли 2020 барое ки бастер иштирокчии батлери соли 2020 ва батли 0 грамму бастер баъди чемпионат бо маълум мешавад ки кай мешавад ҳама каса интизор мешавад бениҳоят батли хуб мешавад барое ки деталантам баъди агар финал гузаштам баъди финал тамошобинони муҳтарам ин буд якчанд хабаре ки то имрӯз мо дастрас карда пешкаши шумо кардем барои бисомонӣ кор кардан ба рақамҳои зери видео буда муроҷиат кунед ва шумо мефаҳмонанд ки чӣ бояд кард то барномаҳои оянда хайр